Ассалому алейкум бардора азиз подписчикои гиромӣ ҳама каса сози хубе тинҷӣ хоҳиш ай ҳаматон якам лайк комент ва подписатсия баҳри шумо бардора азиз нигоҳ кунед якта ду тане 22 дона iPhone 15 Pro X сери бародара азиз гарени бад баҳри шумо просто падарка чихелай лайк мемонӣ комент мезанӣ бародари азиз як комментари менависӣ ва ин комментариро нигоҳ кунед силкаи телеграми ма бидроед дар телеграми ма подписаться кунед шероинар я дастгирии дига тамом ҳамаи айфоно 22 дона баҳри шумо шероинар видеоро то охирча тамошо кунед конкретно ҳамаша мефаҳмед я абзорчаи майдаак оиди мошино тамошо кунед рафтед бардора азиз шероинар мошиноро тамошо кардаед 3 дона камришаши фули фул ҳамаш бардора азиз багати комплектатсия деонаанд камришаш 2021 сип сиёҳ секоша селупа гарени бад нархи мошинча медонехтон ҳаматон проверка кунед ана кроми и 2 донаи дига камри сафеди ана якташ 2019 яктаи дигаш 2018 бардора азиз 3 дона камри чихеле ки гуфтам кроми мошино 200 донаи дига конвертои пли 500 000 300 000 200 000 100 000 50 20 30 10 короче як бисёри дига конвертои пли 200 дона чикор мекунем дар бозӣ инам номерое ки дар болои экран буромада гум шудесай ва номерои 3 тана 354 10 10 ҳам ватсап ҳам телеграм ҳам бародари азиз ана тинкоф ҳам сбербанк ин ҳами номерода муроҷиат мекунем бародари азиз нархи як дона чипта 350 рубл кадом нафарое ки ба аксия чипта мегирен 3 донаш 1000 рубл ҳозира худаш бидро харидорӣ ки тамошо ки роҳат ки бародари азиз рафтем шероинар видеоро тамошо кардаи ҳамаша ништияги бад ана ки мегзарем ба қисми ани 22 дона айфоне ки ман шуморо баҳри шумо пешкаш кардам нигоҳ кунед 2 дона айфон яъне 2 донаш бародари азиз айфонои 15 Pro X сери бародари азиз баҳри чи ай 40 000 рубл кадом нафарое ки хоҳишманден мепартоем бародари азиз дар 40 000 рубли шумо 120 дона билет мерава кроми ӯ як дона айфон шуморо падаркай фақат 2 дона айфон баҳри шумоай ошава ина 20 донаи дига айфон бародари азиз барои чи ай анака хушрӯ гӯш кунем бародароиҷон як бозии мондум кадом нафаре ки дар 2000 билет мегирифт мақсад як мошин 49 таи дига конвертои пли падарка буд ма ана бисёриҳо нависем ки мақсад ки як дона мошина як аз бурд мекуна бисёриҳо бемошин мемонанд ма ба ҷои ана мошин 20 дона iPhone 15 Pro дига дар ин бозӣ дабавка кардам мошин дар бозӣ нест 20 дона iPhone 15 Pro бародари азиз ва кроми и 30 донаи дига конвертои пли 50 дона приз нархи билет бепл мақсад чихе бепл кадом нафаре ки бародари азиз ай бозӣ инами камрио дар 2000 рубл билет мегирен нигоҳ кунед билетҳои шумо дар ду бозӣ иштирок мекунад чихе яъне 20 дона iPhone 30 донаи дига конвертои пли дар инами бозӣ иштирок мекунад бо кроми и бародари азиз 6 донаи дига билет айбозӣ камрио мешавад дар 2000 рубл бо айбозӣ камрио туда билет мерава шернар ки ба як тир ду фохтак мезани шервача успед кунен я таду тане 20 дона iPhone 15 Pro X сери бародари азиз баҳри шумо падарка кардагем оригинал кадом нафарое ки бурд мекунед ҷошда дар москва бошен хеле дар дастотон мебаранд месупоранд кадом нафарое ки ай москва берун дар дигар шаҳру ноҳияҳо дар дигар раёнҳо дигар давлатҳо худ америка хитой китай куҷоида бошен набошен почта россия кати доставкатон мекунанд 100% қабул мекунем
кадом нафарое ки ана бовар намекунед чихали рӯӣ мекунанд телеграми мо дар ин поён мондагиай бародари азиз телеграми мо бидроен ҳамаи видео ҳастай ай поён то болоро тамошо кунед мардум чихали ай мо телефон қабул кардаган просто бибинен роҳат кунед успед кунед 2000 рубл гарени ҷо камай бародари азиз ана 500 ё 600 нафар дар ҳамин бозии майдаак иштирок мекунад бародарҷоно уже 300-400 ҷо нест 300-400 ҷо полни пир шидагай ҳозира худаш 2000 рубл парто ай ду бозӣ тира билет мерава дар 2000 рубл ай бозирам билетат мерава ай бози камриёрам билетат мерава худат мебинӣ ки рақамҳои чанд мерава роҳат мекунӣ ба ин ҳамин хотир бародари азиз успед кунен ҳаракат кунен 20 дона айфон ҳозира худаш кадом нафарое ки хоҳишманден ҳаракат кунен ҳозир бигирен ҳазор раҳмат барои дастгиритон миннатдорам видеоро тамошо кунен бародари азиз дар поён силкаи телеграмаи ҳатман бидроен подписатсия кунен дар телеграма ва я лайк я комменти дига фуромӯш накунед баҳри шумо чизитон истесем кардесем 20 дона айфон я бор ҳисоб китоб кунен намехе мозги сартон намедрояд алло нигамон